як рӯз дӯстам ба ман гуфт, ки Шоҳрух, барои ту савол дорам. Ва баъдан ман гуфтам, ки майлаш дӯстам, бигӯед саволатро. баъдан барои ман гуфт, ки Шоҳрух, медонӣ ҳаминро, ки ҷаннат бепул аст, дӯзах пулакӣ аст. Пас ман ҳайрон шудаму гуфтам, чӣ хел? Гуфт, зино мекунӣ, пул медиҳӣ? тамоку мекашӣ, пул медиҳӣ? май менӯшӣ, пул медиҳӣ? қимор бозӣ мекунӣ, пул медиҳӣ? баъдан гуфтам бале. баъд гуфт, намозро ба пул мехонӣ? гуфтам не. гуфт, рӯзаро ба пул мегирӣ? гуфтам не. гуфт, зикре ки ба Аллоҳ мекунӣ ба пул мекунӣ? гуфтам не. пас чаро? гуфт, мо пул медиҳему ба дӯзах меравем, бепул ба ҷаннате ки Аллоҳ барои ҳар яки мо иншоаллоҳ насиб гардона, ҷаннате ки бепул аст, мо ба ҷаннат намеравему, пул медиҳему ба дӯзах меравем. бародарам, хоҳарам, додарам, ҳар касе ки ин садои маро мешунавад, ин гуфтаҳоро каме ба сари худ гардонеду андеша кунед, ки мо дар ин дунё чӣ кор карда истодаем. ҷаннат бепул, дӯзах пулакӣ. хулоса аз шумо, фикри ҳар яки шуморо дар комментария интизор ҳастам. Шоҳрух будам дар хизмати шумо. аллоҳ нигаҳбонатон. ассалому алайкум. агар шумо лайк мондагӣ набошен, лайка монен, ягон фикри конкретно дошта бошен, фикртонро дар поини комментария бинависен, мо ҳатман мехонем.